салом алейкум бародарои азиз. Шумо бахшиш мепурсем ки якчанд вақт мо дар YouTube набудем. Сабабҳо бисёр буданд. Якчанд шав мурғои серьёзнимон чустучолукӣ нишон дода аз зери дасти мо фирор карданд, вале пайдо шуд сайде ки дар ҳар як кунҷе ки ба ҷо мешид, равшанӣ сараш ҷои ӯро ошкор мекард. Ба дере нагузашта ин сайт ба дасти паҳлавонои сари дег афтид. Ба то рӯи аслии ӯро ошкор намудан, паҳлавономон азобҳои зиёде кашиданд ва ниҳоят ӯро дар назди омма пӯст карда бо бадани луч рӯи аслии ӯро нишон доданд. Ҳарчанд ӯ ҳаракат мекард ки дар чашми мардум хок пошида гӯяд ки ин пранк аст ва ё ин ки ред дар траса, аммо ба мақсадҳои нопоки худ нарасид. Ниҳоят мардум ӯро шинохтанд. Рустам Ашуров ё ин ки Рустами Кали Клитер. Соли таваллудаш 1900 чақчақ гапу чап, дорандаи 3 медал аз шӯрандозӣ, 1 медали биринҷӣ аз шармандагӣ ва чемпиони Осиёи миёна аз беномусӣ, истифодабарандаи обрӯи шахсоне ки просмотрҳои баланд доранд дар YouTube ва шахсияте ки худаш мурғаю гӯшташ гӯшти хук. Абача гӯшти хук мехӯри, рафтем. ақл дори ҳайвонӣ чӣ да кадом метинед? Ягона ҷондоре ки мехоҳад ба маймунбозии худаш 10 миллион аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистона фиреб кунад. Сабаби 100 000 подписчик ҷамъ шиданашай ки буд ғарибо, сабаби просмотрҳои зиёд гирифтанашай ки буд ғарибо, сабаби нони даҳанаша либосҳои танашай ки буд конечно ғарибо ва ба ҳама кӯмаки дастгириҳои ғарибо и кӯрнамаки навбатии мо чашм пӯшида ва ба хонаводаи ғарибо суханҳои қабеҳ равон мекунад. Шумо тоҷике не ки дар Россия зиндагӣ хеле одамои паст. Ҳама хе мегӯям барое ки дигар хе гуфта намешавад. Намуди уровени паст аст. Далбаёб дар Россия пастия исӯз гашта. Инстаграми узбекам бори тупои далбаёбо ми хитон як ебла нем. Ага кор мекини аму ай охако ай алибастрет мисол зиёд ягон чи дига намем. О масшидам адресои апатате апата хабар гирем вақти маст дидам. Кайф кадестим. О кайф кадестам. Надорегам кайф. Не зан апа хвар исӯз. Намедонем ки занат кати кияй. Он ки зан омада инст. Адресои апатате апата хабар гирем вақти маст дидам. Падарам надорам. Вот падар мурдагӣ. Лекин агар модар мақура кардаем бошен марамат. Нигоҳ накарда ба ҳамаи и беномусӣ ӯ бо як чизе мераса ки барои ҳам камбағал, ҳам бой, ҳам фақир, ҳам миллионер ҷои сахттарини номус мебошад ки и дини инсонай. И Рустами Хуга дар комментарияҳо аз рӯи раҳмдилӣ насиҳати бародарона карда мехоҳанд ки ислоҳ шавад. Аммо дар ҷавоб Рустами Кал ба мо мегӯяд: комментариятон напурхтастам. Комментариятон хондастам. О, машалла нанависем адаб. Комментариятон хондастам. О, машалла нанависем адаб. Машалла нанависем. Машалла. Дар яке ай маймунбозиҳои худаш Рустами Кал суханҳоро аз китоби муқаддасу истифода намуда ва қавли тақлиди шайхҳои араб дар дохили ҷумҳурӣ мекунанд. Ассаламу алейкум я шахр Рамазан абила. Машалла инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Инна ҷаъална фи аънақихим аглалан фаҳия. Таҷикистон ин душанбе инна ҷаъална фи аънақихим аглалан фаҳия. Рустами Кали Клитер то ҳол намедонад ки қатъи кӣ бозӣ кардааст, барое ки шавай шахсое ки иммунитетшон пастаи қандошон баланд мешавад, ай пеши монитор дур равад, то ин ки и кал куҷои кадомета нафучад. Ягона шахсе ки нигоҳ накарда дар обрӯи набудагиш ва ҳамиқа ҳурматҳои дар пеши ягон кас надоштагиш, ҳатто савик ба Саша Москва кори ӯра накарда буд. ӯ тонист ки ошкоро дар назди омма тани нафси худша дар 5 миллион бачаҳои аҳолии Тоҷикистон бахшад. оё оилаи ҳамихе фарзанд метавонад ки ҳамихе фарзанди баномусу ба ори миллат ки дорандаи якчанд ҷоизае ки дар боло қайд карда будем ба азобу машаққа ба даст овардаи ӯ